салом бинандагони бионият гиромӣ радиозодӣ, умедворам хубу хуш ҳастед ва омодаи шунидани ахбори тоза. соат ба вақти прага 10 аст ва дар Москав 12 ва ман Шалогул Хоҷа чун ҳамеша дар чанд дақиқаи дигар дар ҳамин вақт бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. Созмони дидбони ҳуқуқи башар 20 январ бо нигаронӣ аз вазъи саломатии Донёр Набиеви 80 сола аз ҳукумати Тоҷикистон хостааст ӯро фавран аз зиндон озод кунад. Набиевро моҳи августи соли 2020 дастгир ва рӯзи 28 декабри соли гузашта дар як муҳокимаи пӯшида ба 7 соли зиндон маҳкум карданд. Пайвандонаш гуфтанд ӯ бемории сил аст ва вазъаш дар зиндон бад шудааст. Онҳо низ аз додгоҳи олии Тоҷикистон хостанд иҷоза бидиҳад ки ӯ дар берун аз зиндон ҳукмашро адо кунад. Созмони дидбони ҳуқуқи башар дар изҳороти рӯзи чоршанбе гуфт Донёр Набиевро барои хайрхоҳӣ аз озодӣ маҳрум карданд. ӯ танҳо дар талоши он буд ки ба шахсони муҳтоҷ мадад кунад. Ба навиштаи созмон ӯ таи чанд сол ҳар моҳ аз 15 то 30 доллар ҳаққи бознишастагиашро ба наздикони муҳтоҷи аъзои зиндонии ҳизби дар кишвар мамнӯии наҳзати исломӣ додааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 8 январи имсол гуфт ки узви собиқи ҳизби дар кишвар мамнӯи наҳзати исломӣ бо гуноҳи ифротгароӣ ва кӯмаки молӣ ба ҷангҷӯни тоҷик ба зиндон маҳкум шудааст. Дидбони ҳуқуқи башар Донёр Набиевро қурбонии силсилаи буздошт ва маҳкумиятҳо бо ангезаҳои сиёсӣ номида афзудааст. қазияи ӯ нишон медиҳад ки мақомоти Тоҷикистон аз саркӯби мухолифони худ даст бардоштанӣ нестанд. раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе хабар медиҳад ки нисбати 150 ронандаи мошинҳои боркаш санадҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба мақомоти дахлдор ирсол гардидааст. Ба гуфтаи манбаъ ин ронандаҳо қоидаҳои ҳамлу нақли борро вайрон карда, роҳро олуда ва муҳити зистии пойтахтро ифлос намуданд. Дар айни замон ба 18 раҳбари ширкатҳои сохтмонӣ оиди бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта амрнома супорида шуд. Тибқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон барои вайрон кардани қоидаҳои боркашонӣ тавассути нақлиёт аз 120 то 180 сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. хабаргузории РИА Новости менависад ки сафари шаҳрвандони хориҷӣ ба Русия дар соли 2020 нисбати соли 2019 70% камтар будааст. Аз моҳи январ то ноябри соли гузашта 5 миллиону 200 ҳазор нафар хориҷӣ ба Русия рафтанд ки 80% онҳо шаҳрвандони кишварҳои ҳамсуд ё худ идеен буданд. Аз ин нишондод танҳо 24%-ро муҷрони меҳнатӣ ташкил додааст. Ёдовар мешавем ки дар пасманзари пандемияи коронавирус Русия аз 27 марти соли гузашта парвози ҳавопаймоҳои мусофирбарро қатъ кард ва аз моҳи август ҳарими ҳавоиашро барои баъзе хатсайрҳои байналмилалӣ боз намуд. мақомоти Тоҷикистон ва Русия то ҳанӯз дар масъалаи аз саргирии парвозҳои мунтазам ба мувофиқа нарасиданд. ва ҳамон гуна ки медонед феълан ширкатҳои ҳавопаймои тоҷикӣ ва русӣ ҳафтае чанд маротиба парвозҳои чартириро анҷом медиҳанд ва ҳар вақте ки агар парвозҳои доимӣ роҳандозӣ шуд дар ин масир мо барои шумо хабар хоҳем дод. дар ҳамин ҳол мақомоти Русия мегӯянд ки рӯи оҳани ин кишвар дар моҳи январ низ боз намешавад. Дар ин бора Дмитрий Пегов, муовини раиси ширкати рӯи оҳани Русия, ба хабарнигорон иттилоъ додааст. Ба қавли манбаъ дар моҳи ҷорӣ барқарор намудани ҳаракати қатораҳо дар хатсайрҳои байналмилалӣ дар назар нест. равои қатораҳо аз Русия ба 22 давлат аз ҷумла ба Тоҷикистон аз соли гузашта бинобар пандемияи COVID-19 қатъ шудааст. То он замон аз Тоҷикистон дар як ҳафта 4 қатор ба самти Русия ҳаракат мекард, 2 қатор аз Душанбе ва 2 дигар аз Кӯлобу Хуҷанд. Сафар ба воситаи қатор яке аз роҳҳои камхарҷ барои муҳоҷирон аст ва онҳо умед доштанд ки дар ин моҳҳо рафтуомад аз ин тариқ барқарор мешавад. Мақомот ҳам мегӯянд солҳои ахир мардуми зиёде ба ин нави нақлиёт рӯ оварда буд. зимнан ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр аз иҷрои парвозҳо дар хатсайри Душанбе Тошканд Душанбе хабар медиҳад. Парвозҳо ҳафтаи як маротиба рӯзҳои ҷумъа иҷро хоҳанд шуд ва парвози нахустин санаи 29 январ ба нақша гирифта шудааст. вақти парвоз аз Душанбе 12 ва аз Тошканд 13 ба вақти маҳаллӣ мебошад. ҳамаи мусофироне ки ба Ӯзбекистон ворид мешаванд бояд барои муайян кардани сирояти коронавирус тавассути экспресс
экспресс тест аз ташхис гузаранд. экспресс тест дар фурудгоҳи Тошканд аз ҳисоби худи мусофирон гузаронида мешавад. мусофироне ки натиҷаи тесташон мусбат аст барои табобат ба беморхона равон мегарданд, вале қабл аз сафар низ бояд мусофирон бо худ маълумотномаи манфӣ оид ба COVID-19-ро дар даст дошта бошанд. бонки осиёии рушд барои касбомӯзии муҳоҷирони ояндаи тоҷик $30 миллион ҷудо мекунад. дар ин замина дирӯз маҷлиси намояндагон созишномаеро ба тасвиб расонд ки моҳи октябри соли гузашта байни ҳукумати Тоҷикистон ва бонки осиёии рушд ба имзо расида буд. муовини вазири молияи Тоҷикистон зимни маърифии ин созишнома дар парлумон гуфт ки тарҳи мазкур аз лиҳози касбӣ тайёр намудани муҳоҷирони кориро дар назар дорад. бо ин ҳадаф ва дар доираи лоиҳа дар чанд ноҳияи кишвар таъсиси марказҳо ва роҳандозии дарсҳои омӯзишӣ барои омода намудани мутахассисон дар бахши туризм, энергетика, хидматрасонӣ ва таъмири мошинҳо дар назар гирифта шудааст. ба гуфтаи муовини вазири молия, барои амалӣ намудани тарҳи мазкур дар баробари бонки осиёии рушд ҳукумати ҷопон $1.5 миллион ва ҷониби Тоҷикистон $3 миллион ихтисос хоҳанд дод. ҷо байден раиси ҷумҳурии амрико рӯзи чоршанбеи 20 январ дар нахустин соатҳои пас аз савганд ёд кардан 17 фармон имзо кард. тибқи ин фармонҳо аз ҷумла амрико ба паймони иқлимии Порис бармегардад ва фармони маҳдудияти сафари шаҳрвандони бархе аз кишварҳо ки Дональд Трамп онро имзо карда буд бекор мешавад. гуфта мешавад ки нӯ фармони имзошуда аз сӯи Байден барои тағйири тасмимҳои ҳукумати гузаштаи амрико будааст. раиси ҷумҳурии амрико пеш аз имзои ин фармонҳо ҳангоми суханронӣ дар маросими савгандёдкунӣ гуфт ки бо ин иқдомҳо мо иттиҳоди худро босозӣ ва бори дигар бо ҷаҳон таомул хоҳем кард. ҷо байден рӯзи чоршанбе дар маросиме ба унвони 46-умин раиси ҷумҳурии амрико савганд ёд кард ва расман зимоми умурро ба даст гирифт. дар натиҷаи таркиши бомбе дар вилояти Балучистони Покистон кам аз 4 сарбоз ва 5 тани дигари онҳо маҷрӯҳ шуданд. ҳодиса рӯзи 20 январ ҳангоми гаштзании сарбозони нирӯҳои ниманизомиёни Покистон дар ноҳияи Коҳлу рух додааст. ин ноҳия дар 200 километри шаҳри Квета, маркази маъмурии Балучистон ҷойгир шудааст. як сухангӯи нирӯҳои ниманизомӣ гуфт ки вазъи 3 сарбози маҷрӯҳ фавқулода вазнин аст. ба гуфтаи ӯ таркиши бомби худсохт мошини сарбозонро нобуд кардааст. ду мақоми расмии шаҳри Квета вуқӯи ҳодисаро тасдиқ карданд. ҳеҷ гурӯҳе масъулияти ҳамларо то ҳол бардошт нагирифтааст. дар Балучистон аз соли 2004 ба ин тараф нирӯҳои Покистон ба саркӯби ҷудоиталабони шӯришгар идома медиҳанд ва дар ҷанги байни ду тараф то кунун ҳазорон нафар кушта шуданд. фаъолони ҷомеаи маданӣ дар Балучистон артиши Покистонро ба қатлҳои худсарона, рабудани фаъолони сиёсӣ ва ҷудоиталабон ва шиканҷаи онҳо муттаҳам мекунанд. акбар холиқзода, собиқ додраси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар вилояти Суғдро мақомоти ҳифзии ҳуқуқ таҳти пайгард ва ё кофтков қарор доданд. холиқзода моҳи ноябри 2020 бо иттиҳоми ришва гирифтан аз мақомаш барканор шуда буд. алайҳи ӯ оҷонсии мубориза бо коррупсия ба ин ҷурм парванда боз карда буд, аммо ӯ ба шарти берун нарафтан аз маҳалли истиқомат дар озодӣ қарор дошт. як ҳамсӯҳбати огоҳи радиои Озодӣ наздик ба тафтишот дирӯз гуфт холиқзода шартан дар озодӣ қарор дошт, аммо баъдан ба даъвати тафтишот ҳозир нашуд ва бо ташаббуси оҷонсии коррупсия ӯ зери пайгард қарор дода шуд. акбар холиқзода рӯзи 18 ноябр бо фармони президенти Эмомалӣ Раҳмон аз мақомаш барканор гардид. дар матни фармон гуфта мешавад додраси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинобар содир кардани кирдоре ки шаъну эътибори додрасро паст мезанад аз вазифа озод карда шавад. бояд гуфт ки фирори додрас аз тафтишот дар Тоҷикистон собиқа надорад, аммо дар гузашта Абдусамад Манонзода раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки ба гирифтани $144,000 пора ва як мошини тамғаи Тойота муттаҳам мешуд, аз тафтишот фирор карда буд. мақомот соли 2019 ӯро низ дар пайгарди расмӣ қарор доданд. бар пояи рақамҳои Кумитаи умури Тоҷикистон дар соли гузашта додугирифти молӣ байни Тоҷикистону Ӯзбекистон коҳиш ёфтааст. гардиши савдои байни ду кишвар бори аввал дар 4 соли ахир кам шудааст. дар соли 2020 ҳаҷми муомилоти молии дуҷониба бештар аз $333 миллион ташкил дод ки нисбат ба соли 2019 7.8% камтар аст. аз ин миён беш аз $83 миллион ба содироти молии Тоҷикистон ва зиёда аз $250 миллион ба воридоти маҳсулоти Ӯзбекистон рост меояд.
ҳукумати ҷопон дар тоҷикистон 2 мактаб месозад. Дар сафорати ҷопон дар душанбе рӯзи 20 январ маросими имзои сӯзишномаи грантӣ бо арзиши беш аз $180,000 баргузор гардид. Бар асоси ин созиш қарор аст 2 мактаб дар деҳаи Саидалӣ Табарафи ҷамоати Қаратоғи шаҳри Турсунзода ва ҳам деҳаи Очилдии ҷамоати ба номи Чашмасори ноҳияи Файзобод бунёд шавад. Қарордоди грантиро сафири ҷопон дар Тоҷикистон Такаюки Миясита ва раисони ноҳияҳои Турсунзода ва Файзобод имзо карданд. Дар иттилояи сафорат гуфта шудааст, ҳукумати ҷопон то кунун 421 тарҳро бо арзиши $34 миллион пуштибонӣ карда дар Тоҷикистон 50 мактаб сохтааст. ва бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. Бонки миллии нархи долларро имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 68 дирам таъин кардааст. Имрӯз 21 январ 1000 рубли русӣ 153 сомониву 10 дирам нархгузорӣ шудааст, ки нисбати рӯзи гузашта 90 дирам бештар мебошад. Ташаккур мегӯям ба ҳамаи онҳое, ки то охири суҳбат моро ҳамроҳ буданд ва ман бо хабарҳои бештар аз ин, чун ҳамеша шуморо дар барномаи хабари 3 соат пас мунтазир хоҳам буд. Дар пахши мустақим фаромӯш накунед. Та он дам худро эҳтиёт кунед ва рӯзи бо барорӣ дар пеш дошта бошед.